салом мухлисони барселона ва канали барса TJ. ба назар ба лапорта ва гурӯҳи ӯ бовар кардан кори дуруст нест. ҳодисоти шартномаи шифоҳӣ бо барселона ва лапорта ҳамааш гуфти рӯзҳо воздух асту халос. аз ҳама ҳолати шокикунанда шояд ин трансфери Лионел Месси ба ПСЖ шуда буд ки лапорта бо ваъдаи нигоҳ доштани Месси дар даста боварии мухлисонро буду Леоам то охир ба ӯ боварӣ дошт. ҳолати монанд бо Серхио Роберто шуда истодааст ки шартномааш ҳамин тобистон ба охир мерасад. ба иттилои Фабрицио Романо Барселона бо Роберто оиди шартномаи нав ба мувофиқа расидааст, вале бо омадани фликт ва ҳолати иқтисодӣ даста мехоҳад аз футболбоз даст кашад. Роберто дар даста мондан мехост ва аз рӯйдодҳо дар шок мондааст. агенти футболбоз аллакай вариантҳои МЛС ва Арабистони Саудиро баррасӣ карда истодааст. барои маоши Роберто пул набуду, ана барои нигоҳ доштани фелиш пайдо шудааст. ба навиштаи Тодо Фичахес, фликт ба Жуау боварӣ надорад ва мехоҳад ки ӯро ба Атлетико баргардонад, аммо директори варзишии каталониҳо Деку новобаста аз хоҳиши сармураббии фелишро нигоҳ доштан мехоҳад. намедонам боз ба чӣ умед баста бошанд. ба ҳайси вингер флик мехоҳад Кингсли Команро, ки дар Бавария ҳамроҳаш кор карда буд, ба Барса орад. тибқи хабарҳо Барса танҳо аз ҳолати бузингар назорат дораду гуфтушуниде ҳоло ҳам ба вуҷуд наомадааст. евро дар пеш аст, даста пул надорад ва боз нақшаи аниқе нест ки аз рӯи он амал кунанд. агар ҳатто Барселона барои трансфер пул ҳам пайдо кунад, онҳо бояд Команро розӣ кунанд ки ба ин даста пайвандад. фликт бошад бояд Лапортаву Декуро розӣ кунонад ки трансферро амалӣ кунанд, чунки ин ду нафар аз сармураббию скаутону дигарон дида худро болотар медонанд. футболи бошгоҳӣ ба танаффуси калон рафт, вале мусобиқоти бузурги дигаре моро дар пеш интизор аст. чемпионати Авропа байни мунтахабҳо тимҳои миллии пурқудрати ин қитъаи оламро ба ҳам меорад. тамошои кулли бозиҳоро шумо метавонед бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед, чунки дар 1x регистрация осон буда пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас аст. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад бо промокоди TJBARCA то 8000 сомони бонус дар аввалин ҳисобпуркунӣ пешниҳод мешавад. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. барселона бо захираҳои молиявӣ мушкилӣ дорад. даста ба формати як ба як омада наметавонад ки хароҷотро бо даромад баробар кунад. шояд ки ин вазъ бо рафтани Араухо иваз шавад. ӯ ҳам гаронарзиш аст ва ҳам маоши баланд дорад. тибқи хабарҳои AS, барселона шубҳа дорад ки шартнома бо нимҳимоятгари уругваӣ дароз карда нашавад. даста ҳоло ҳам бо агенти футболбоз оиди вохӯрии худ ба мувофиқа нарасидааст ки оиди шартномаи нав ҳарф зананд. ба гуфтаи агенти Араухо ҳамеша бо баҳонаи вохӯриро ба таъхир меандохтааст. шубҳанок ҳамин хел не бозҳои барселона ҳатто дар он назаранд ки Араухо аз дастаи дигаре пешниҳоди калонтар гирифтааст ва вақт кашида истодааст ки фоидаи бештар ба даст орад. агар Араухо пешниҳоди барселонаро қабул накунад, ӯро мефурӯшанд ва эҳтимолан бо нархи зиёда аз 80 миллион евро. ба ин ҳимоятгар дастаҳои Бавария ва Юнайтед диққат дода истодаанд, вале ҳикоят чӣ косаи зери нимкоса дорад, чунки Араухо мегӯяд ки мондан мехоҳад. барселона аз фурсат истифода бурда бозиеро дохили даста ташкил кардааст ва бо истифода аз рӯзноманигорон талабгоронро зиёд кардан мехоҳад. ҳайрон намешавем, чун даста барои ҷалби нимҳимоятгар маблағ лозим дорад. Кимих дархости аввалини Барсаро ҳатто хандаомез хонда буд, вале каталониҳо диққати аввалинро маҳз ба ӯ равона кардаанд. даста барои трансфер ва маоши футболбоз маблағ гуфта истодааст, вале инҷо бояд ки оиди Бернардо Силва ҳам қайд карда гузарем. ба иттилои рӯзноманигорон аз Диарио Спорт, Бернардо новобаста аз Гусели Хави аз Барселона ҳоло ҳам дар шортлисти Барса қарор дорад. худи футболбоз ҳам хоҳиши бозӣ дар Камп Ноуро дораду маблағи харидаш 50 миллион евро муайян шудааст. оиди зиндагӣ дар Каталония Силва аллакай бо фелиш ҳамсӯҳбат шудааст, вале ҳамин маблағи сабилмондаи трансферро Барса ёфта наметавонад. бо як фурӯши Араухо маҳол аст ки ин ду титани футболиро ба даст оранд. ба ҳамин тамом дӯстон, ҳатман дар канали Барса TJ обуна шавед ва дар ҷараёни навгониҳои футболӣ бимонед. хайр дӯстон.